Салом алейкум, ҷонон. Ва алейкум ассалом. Насрина, чӣ хел? Шукр, раҳмат. Ҳама нағз? Хуш омадӣ ба барномаи мо, яъне барномаи ҳо ё не. Спасибо. Худат аввалин хонум, яъне аввалин духтаре, ки дар барномаи мои бо тантана хуш омадед мегӯем. Та барномаро тамошо кардагӣ? Да. Қоидаи барномаро медонӣ? Ҳо. Ҳамаш дар розӣ? Ова. Ова. Хел боша, сарш мекунем. Як, ду, се, мерем. Тайёри саволои гизалада? Ҳо. Мегам, моторот 6-3, роста? Ҳо. Махача мешиносӣ? Не. Меган, ранги махачи просто мӯи сар дорӣ, розӣ? Духтар метавонад бача хафа шавад? Ҳо. Ту чӣ? Ҳо. Махач медонад нос мекашӣ? Ҳо. Мирзо чӣ? Не. Шампун истифода мебарӣ? Ҳо. Ягон пари ки дар сар ғалтидагӣ? Не. Меҳмонӣ носки шикофта ба ҷо кардагӣ? Не. Дар кӯчаҳо мешиносанд та? Ҳо. Дар хона чӣ? Дар ҳаёт ошиқ шидагӣ? Ҳо. Ишқ одама фарбе мекунад, роста? Мефорад дар борат махаҷ реп хонад? Ҳо. Доди худо чӣ? Ҳо. Ба гуфти худат хушрӯӣ? Ҳо. Ба гуфти оина чӣ? Не. Ба се тавақ ош сер мекунӣ? Не. Ба чор тавақ чӣ? Не. Комментҳои инстаграмта мехонӣ? Не. Орзуи ситора шидан дорӣ? Не. Ай барномаи мо хафа нестӣ? Не. Ай маха чӣ? Ҳо. Ай маха чӣ ба хафаӣ? Хеле пагада ба махаш хайб қапа. Саволо ба охир расидан. Барнома чӣ хел буд? Саволо чӣ хел буд? Скучно. Скучно? Ягон тиша хафа нашидӣ? Не, я ожидала что-нибудь интересное. Хай, видимо, шумо чун тифли чӣ мегӯям? Ҷинси заиф, мана вай кардетон. Латиф, короче, мана. Мо аки саволо бисёр будан, рости габи ҳам якум меҳмон мо буди ай ҷинсҳои латиф. Ҳам бо ҷинси латиф чӣ хел мо саволои жёсткий бояд задем? Дилмо нашид. Одам дар барномаи шумо як бор участвовать мекунам. Агар хоҳиш дошта бошӣ, ягон 10-15 выпуск баъд можно. Саволакҳои жёсткий қати пешвозат мегирем баъд. Мо ҳаме деюм савол да гуфтум, мумкин хафа шавӣ насчёти мотори 6-3. Не. Бисёр шунидагӣ чӣ гап? Ҳафт шунидагӣ. Даже мо камта слегка кардем. Ман в основном қати мошинаи калон просто сравнивать мекунам. Рейндж пенҷ Прадо. Махача мешиносӣ, негуфтӣ? Хайб. Мешиносӣ шо? Мешиносам. Мешиносӣ. Гуфтагиам та ки ранги махачи просто мисар. Не. Нагуфтем. Махач медона, ки нос мекашӣ? Не. Вообще ту нос мекашӣ? Не. Ту медонӣ, ки ҳаққи духтарои ҳастанд, ки нос мекашанд? О, медонам. Шинос ҳастӣ ё? Не, шинос ҳастам, шунидагиам. Шунидагиам. Ака мада ба канал гирифтагӣ нестам, ки ман медонем, ки систем ки ам хеле одама. Ма дидагиам даже барои гуфтам, хеле чӣ хеле одаме. Ман сахт монандам. Ман наркомани туем. Ягон парик айсар ғалтидагӣ? Ман парик намепӯшидам охи дар ҳаёт. Дар ҳаёт пӯшидагӣ нест? Ягон Даже нарашка. Медонӣ нарашка чи? Короче, мӯйсарай, да заколкай, духтарои хеле ними мӯйсарашон хеле пеш мекунанд, инҷо да мечаспонанд, хеле вай мекунанд. Шумо фикр мекунед, ки як рӯз да мӯйсараш дуруст шид? Бале. Охо. Бо чӣ секрет аст? Бисёр нақл. Шумо кадом части тела гӯяд, мо шумо нақл карда мешавам, ки просмотрое баъд фикр кунед. Баъди камера киштан баъд дигар часто да баъд савол ҷавоб мешавад. Без проблем. Иҷа бисёр саволҳо ҳаста, уш камтар хеле ғайри видеоӣ ада. Дар меҳмонӣ носкиҳо шикофта ба ҷо кардагӣ ягон? Не. Вообще носки шикоф пӯшидагӣ? Не. Я Носки не, намепӯши носки шикоф, оне ки меша ки носки просто шикоф. Колготки. Ини мехарам, ки худаш медарад. Ана мӯҳо. Стрелочка. Ҳо. Изо кашидагӣ нести ба? Чӣ изо кашид? Ёдаме хеле любой кас намеша. Мо да носки меша бисёртар. Хай, шумо да изо мекашӣ. Мо да не. Изо намекашӣ, чӣ изо мекашӣ? Духтар изо намекашӣ, бача чӣ изо мекашӣ? Ана дуруст. Ма барои ҳам тура савол дошта, ти изо кашидӣ ё не? Дар куҷо мешиносанд вообще? Ҳо. Как ҷонони кинои Мирзо ё ки Ба филм блогерӣ ҳам мекунӣ худ? Не, намекунам. Как Ҷонон. Но ман худаш уже отдельная история кардаги дар Тоҷикистон. Ҷонони Лавам шид, Ҷонони Мирзоам шид, Ҷонони Арӯси Махачам шид, Ҷонони Арӯси Кимки Кимки Чимчиам шид. Кира Усмон як бор ту видео кардагиам, биё мошинат мехарам, чимчиам ту будӣ, хеле? Ӯ пеш Акино Мирзо буд ба фикр, на? Да, ӯ як се-чор сол пеш буд. Якум версия видео бе Усмон буд. Усмон дид, короче, вай кард ки как насчет ҳамкорӣ, мы как бы договорились, амора кардем, но хеле қати А ӯ Усмон. Значит, маслиҳат қатӣ буд Ҳо. видео? Ман фикр кардам, ту просто ягон фанатка Усмониам видео кардӣ, ба ӯ бовар. Ман Усмонро намешинохтум. То ҳозир намешиносум, як бор дидагим шуда ҳаётам. Значит, ӯ маслиҳат қатӣ буд Да, видеои ту? через Инстаграм, он тогда в России был. Медонам. Ман ӯ видеои Усмонро тамошо мекардам, ба видеои туро тамошо кардам. Фаҳмом. Хай, дар хона мешиносам, таи шӯхӣ буд. Дар ёд ошиқ шудагӣ? Ҳо. Махаҷда? Боз бисёриё махаҷ мекунам. Ҷурай маха чиро хайб создавать кардаст? Пагар мебинӣ. Ҷоник да агар. Ҷоник да. Не, вообще дар ёд ошиқ шудагӣ? Ҳо. Ҳозирам ошиқӣ? Ҳо. Шатаи вазмӣ нахӯрдаяш? Бисёриё шата хӯрдагӣ. Можно сказать, ма хару. Пускалась. А, Яъне би то накушама, то накушама ҳамун ситуация бас намекунам. Не, хар ба маъное мешавад, ки ози духтари хушрӯ хар мегам, ма ба он маъное фикр кардам. Ма хар. Не, не, упрямый. Пузғавзи. Да, пузғавз. Сос. Ишқ одама фарбе мекунад, рост не? Наоборот, бе ишқ. Депрессияда, депрессияда меғалти ку, ма боли давак мекунӣ. Наоборот, бе ишқ. Ма ай хурдан фарбе намешавам, допустим. Не ки ҳастанд духтаро, ки наоборот ай зиқира мехӯрам. Ай зиқи кавалер надорум гуфта зиқ мешавам. Кавалер ишқат боша, агар мебура ягон ҷо прогулка мекунӣ, бо хароб мешавӣ, правильно? А так, чтобы ишқ Хай, намози ошиқи, кавалер қати ҷанг мешӣ. Шуд буфора, ба фар мешавӣ, намеша, ман мефаҳмам. А ихеле, чтобы ишқ бошава, туда буфора ё ки ягон чи шава, ту фар мешавӣ, не. Не, охиран вақти ошиқӣ дар мешавад, гапотон мегиреза, ягон. Не ки ман дар ҳаётум хароби бад шидагим, на фарми бад шидагим, я не могу ответить на этот вопрос нормально. Шо ин вақт ҳамин категория да, ҳамин 6-3, ҳамон вақт 6-3, 6-3, ҳамон хеле. Иштияк. 6-5 даже. Мо инҷа савол додагиам, ки мефурад Махаҷ дар бораи реп хона, вообще тра мефурад, ки ягон репер дар бораи реп хона. Именно Махаҷ не, ягон репер. Смотря чи хали реп. Маса ягон реп ошиқи ҷонам ту рафти, ман Не. сӯхтам. Ма вообще за ҳамон чизое ки за чи хали мешавад? Тарафдор. Тарафдори ҳамон чизҳое ки чтобы хеле интересно шавад, да, чтобы не как у всех боша, чтобы прям фурашо ина хуягор хуягор кас дис бихонам. Ту вообще реп бисёр гӯш мекунӣ? Не, ма даже аввал издеваться мекардам. Ҳамара ки нахуй ту репер боши. Бо